фаро расидани фаслҳо ки ҳар кадоме дар худ ид ҷашн ва санаи дилхушиеро дорад воқеан ҳам фараҳманду хотирасозанд. дар фасли зимистон низ аксари сокинони сайёра соли нави милодиро новобаста аз сардиҳо бо шукӯҳи хосу ороиши арча ҷашн мегиранд, вале ягона омиле ки дар остонаи таҷлили соли нави милодӣ ҳамасола ба гӯшу ҳуши шаҳрвандон ва фазои осоиштаи идона халали ҷиддӣ мерасонад, ин истифодаи маводҳои тарфгарӣ ё ба истилоҳ хлопушка мебошад. бо назардошти оташангез будан, инчунин истифодаи маводҳои тарфгарӣ ба беморони фишорбаланд, диабети қанд ва дил хатари ҷиддӣ дошта, садои баланду гӯшхароши он дар ҳолати ногаҳон метавонад ҳар гуна нохушиеро ба вуҷуд оварад. далелҳо низ кам нестанд ки истифодаи маводҳои тарфгарӣ ба оташгирии иншоотҳои азим ва таъиноти гуногун сабаб гардида, инчунин ба марги одамон низ сабабгор гаштааст. бо дарки чунин хатарҳо зарурат пеш омад ки қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон дар моддаи 199 иловаи 1-ро ворид созад. дар моддаи мазкур омадааст: ғайриқонунӣ ба ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон ворид намудан, истеҳсол кардан, нигоҳ доштан, фурӯхтан, ба соҳибияти каси дигар додан ва истифода бурдани маводи тарфгарӣ, пиротехникӣ ба миқдори начандон калониро дар давоми сол пас аз таъини ҷазои маъмурӣ барои содир намудани чунин кирдорҳо бо ҷарима ба андозае аз 100 то 200 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷазо дода мешавад. ҳамин кирдорҳо агар ба миқдори калон содир шуда бошанд, бо ҷарима ба андозае аз 200 то 500 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 1 то 2 сол ҷазо пешбинӣ гардидааст. шаҳрвандон аллакай мушоҳида карда истоданд ки дар вилояту шаҳр ва ноҳияҳои мамлакат гоҳ-гоҳ садои гӯшхароши маводҳои тарфгарӣ ба гӯш мерасад. вазорати корҳои дохилӣ дар муассисаҳои таълимӣ дар вохӯрӣ бо аҳли ҷомеа, бозору марказҳои савдо ҷиҳати риояи тартибот, пешгирии истифодаи маводҳои тарфгарӣ бахусус аз ҷониби ноболиғонро пайваста ёдрас месозанд. аммо мутаассифона барои баъзе ба ном тоҷирон даромади молии болотар аз хатари ҷони дигарон аст. дар муқоиса ба солҳои пеш дар натиҷаи ҳамкориҳои мақомоти корҳои дохилӣ, хадамоти гумрук ва ҳифзи сарҳад ҷиҳати монеъ шудан ба ворид намудани маводҳои тарфгарӣ ба ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон чораҳои қатъии қонунӣ амалӣ гашта истодааст. вале чанд ҳолати мусодираи маводҳои тарфгарӣ дар ноҳияҳои шаҳрҳои Душанбе, Кӯлоб ва Бӯстони вилояти Суғд ки дар маҷмӯъ 400 000 донаро ташкил медиҳад, кормандони вазорати корҳои дохилӣ ошкор намуданд ки тоҷирони ин нави мол, пиротехника аз солҳои қабл маводҳои тарфгариро пинҳонӣ нигоҳ дошта мехостанд ба фурӯш бароранд. аз ҷумла аз шаҳрванд Даминов Самандар Плотович, соли таваллудаш 1995, сокини шаҳри Кӯлоб 232 200 дона, аз Фарҳодов Билод Хуршедҷонович, сокини шаҳри Душанбе, донишҷӯи соли якуми донишгоҳи соҳибкорӣ ва хизмат 120 000 дона, аз як нафар ноболиғ сокини шаҳри Бӯстони вилояти Суғд 24 000 дона, аз як нафар ноболиғи дигар сокини шаҳри Турсунзода 3500 дона маводҳои тарфгарии навъҳои хлопушка ва трения мусодира карда шуд. бо пешниҳоди наворҳои мазкур аз падару модарон, аҳли ҷамоатчигӣ, масъулон ва омӯзгорони муассисаҳои таълимии кишвар бо эҳтироми хос муроҷиат мекунем дар пешгирии чунин амалҳои ташвишовар назоратро ҷиддӣ намоянд. фурӯши маводҳои тарфгарӣ на танҳо ҷавобгарии ҷиноятиро дар пай дорад, инчунин истифодаи он аз ҷониби ноболиғон эҳтимол дорад ба сӯхтор ва маъюб гардидани нафарони дигаре ё худ фарзандони мо гардад. биёед бо ҳам якҷоя бар зидди ҳама амалҳои ношоиста мубориза барем то ҳару замон иду шодӣ бошад.